ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. сардори UFC Дана Вайт боварӣ дорад ки чемпиони пешинаи UFC Стипи Миочич баъди муҳориба зидди Ҷон Ҷонс карьераи худро ба анҷом мерасонад. баъди ин муҳориба Стипе 100% карьераи худро ба анҷом мерасонад. лекин Ҷон Ҷонс доимо ба худ визв доданро дӯст медорад ва барои ҳамин чиз ӯ ба вазни вазнин баромад. ман намедонам ки баъди ин муҳориба Ҷонс чӣ нақшаҳо дорад, лекин ман ҳайрон мешам агар ки ӯ зидди Том Аспинал худро санҷидан нахоҳад. ман медонам ки ҳама муҳорибаи Том Аспиналро барои камарбанди доимӣ дидан мехоҳанд. барои ҳамин ман ба шумо чунин мегӯм: ғолиби муҳорибаи Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочич зидди Том Аспинал барои камарбанди доимӣ меҷанганд, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки дар вазни вазнин Ҷон Ҷонс чемпион аст. ана Том Аспинал бошад чемпиони муваққатӣ аст ва ӯ аллакай як маротиба ин камарбанди муваққатиро ҳимоя кард. оиди муҳорибаи Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочич бошад, пас маълум нест ки кай ин муҳориба баргузор мегардад. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Роберт Уитакер оиди муҳорибааш зидди Ҳамзат Чимаев фикрҳои худро баён кард. Чимаев ин муҳорибаи калон аст. ӯ ситораи калон аст, махсусан дар Абу-Даби. дар гирди ӯ хайпи калон аст ва ман медонам ки намояндагони UFC ӯро дар муҳорибаи унвонӣ дидан мехоҳанд. лекин ман барбод додани нақшаҳои онҳоро дӯст медорам. ана барои чӣ ман ин муҳорибаро бори дуюм қабул кардам. ростига ман худам ин муҳорибаро талаб кардам. ман дарҳол баъди охирон муҳорибаи худ аз онҳо талаб кардам ки ин муҳорибаро боз як маротибаи дигар ташкил кунанд, боз дар моҳи октябр ва дар Абу-Даби. барои ман ин беҳтарин вариант буд. баъди оне ки ман Чимаевро шикаст медиҳам, ягон чиз дар пеши роҳи ман барои муҳорибаи унвонӣ истода наметавонад. ман моҳи октябр ба он ҷо баромада Чимаевро шикаст медиҳам ва баъд дар фикри муҳорибаи унвонӣ мешавам, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Роберт Уитакер зидди Ҳамзат Чимаев рӯзи 26 октябр дар турнири UFC 308 дар Абу-Даби баргузор мегардад. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки шогирдаш ба вазни миёна баромада метавонад. як чизе ҳаст ки барои он Ислам бояд ки зидди Арманд Царукян ё ин ки дигар ҷанговар дар вазни сабук муҳориба гузаронад ва ин чиз рекорд дар вазни сабук аст. бо ғалабаи навбатӣ Ислам дар вазни сабук рекорд дар ҳимояи камарбанд мегузорад. рекорд дар вазни сабук 3 маротиба аст ва дар вазни сабук ҳоло ягон кас камарбандро аз 3 маротиба зиёд ҳимоя кардагӣ нест. барои ҳамин Ислам ин рекордро мегузарад ва баъд мо мебинем ки чӣ гап мешавад. шояд ки ӯ вазн мегирад ва ба вазни миёна мебарояд. аён аст ки барои ин корро кардан ӯ бояд ки вазн гирад, чунки ҷанговарони вазни миёна калонанд. лекин Ислам хеле хуб аст ва барои дар он ҷо баромад кардан омода шуда метавонад. ӯ бесабаб якум рақами пан нест, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки Махачев ба вазни миёна баромадан мехост, лекин акнун дар он ҷо Билол чемпион аст ва Махачев зидди ӯ ҷангидан намехоҳад. ана дар вазни миёна бошад чемпион Дрикус Дуплеси аст ки муҳорибаи навбатии худро зидди Исраил Адесаня мегузаронад. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои мураббии Ислам Махачев чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.